Салом алейкум, подписчикони азиз. Имрӯз гуфтум як пирог кунам. Гуфтум шумо дар нишон дидем пироги осонакай. Ина барои пироги ман ним стакан зиёдтар шакар, як стакан шир, сметана, баъд як пачка ванильный сахар, як пачка разрыхитель, баъд 17 қошиқ орд. Хаи мавиз ман гуфтум каме бошам майз хуш кунам. Баъд уксус, масла, баъд каме намак дар корай. Хай шурӯъ мекунем ба тайёр кунии пирог. Даиҷа тухма мезанем. Ман ки миксер надорам, хай венчикам мешавад. духтаро, ман даиҷа шир ва сметанаро аралаш кардам дар болои шакару тухм. ина акнун мерезем ним стакан равған мона. ина ним стакан равғана рехтум аралаш мекунам духтаро. дар ин рецепти ман сметана набуд. Ман гуфтум яке бо ширм каме накна. Як стакан гирифта мондам. Як стакани дигаша барои питса дохта будам. хамири питсаам дорам. ҳоли тайёр шава, баъд пушам видео мекунам. ина даиҷа ман ванильный сахар, разрыхителро ҳардушро медозам. ина дина магазин рафтам, фикр кардам хай ягонтаи шумо хамарда маслиҳатен духтаро. мегум ё миксер бигирам ё ки блендер. дар ҳамон блендерам миксер дора. маслиҳатҳои худтона дар комментария нависен. даиҷа ина хамири ман тайёр шудааст духтарҷоно. ина духтаро, даиҷа ман формама равған мекунам. ина духтаро, ман дар формочка рехтам хамирома. ина камакак чӣ дохтам мавиз ай болош. хавоз ина дар духовка мемонам. пухт бо ман шумода нишон метиҳам. духтаро, ина пироги ман тайёр шид. ҳозир ира дар лаганча мегирам. баъд ай болош сахарная пудра мекунам. духтаро, ина пирогҳои ман тайёр шид. сахарная пудраш кардам. ҳамсоямон омад дармона тақ кард. мега чӣ пухтаисти қабуи бамазза. ман гуфтам пирог кардаистам. баъд гуфтам урусай. гуфтам сейчас я вас угощу. ӯ гуфта ки сейчас я приеду, обязательно попробую. барои ҳамин гуфтам ба ҳамин чиш зинда будани пирогам ман шумода видео кунам тайёриша. баъд ҳозир мебурам барои ҳамсояма метиҳам. ҳозир ман питсада тайёрӣ дидаистам духтаро. ҳозир якта питса кунам ба ҳамсояма битиҳам. гуфтам ягон чи напаз абеда. ман гуфтам питса қати пирог метиҳам. ро хамири питсаи ман тайёр шудааст. ҳозир шурӯъ мекунем ба питсапазӣ. ина шампиньон медозам, помидор, томат қати майонеза аралаш кардам, баъд колбаса, сир. баъд тайёр мекунем салати оливье. ҳама чӣ ман пухтам хунук шава. ҳозир шурӯъ мекунем ба тайёркунии оливье. духтаро, ина ман питсама ҳозир да листам гирифтам. бахшиш листои ман беҳад майдаай. зволама майдатар шид. хай 4та мекунам. ина духтаро, ман якум
соус маша кидам дар рӯи хамирам. Ина духтаро колбасара чиндам дуюм слоимда. Камтарак айболои колбаса сир шапидам, баъд шампиньон чиндам, баъд ина помидор, ҳозир айболои помидор сирам мепошам, баъд ба духовка мезанам. Ина духтаро питзаи ман якумаш тайёр шид. Ҳозир дар лаганча мегирам. Ҳамсоямон омад, барам дар як лаганча чим қати пирогаш чой бихӯра. Ина духтаро ошои мо тайёр шид. Савзим камтар буд. Серсавзӣ наёмад имрӯз. Ина оливьее ки дина кардам, видео карда натонистам. Ховум омад, хов рафтам. Ина хай гуфтам имрӯз мемонам, мебинем. Хай мода духтаро иштиёи таом. Касе ужин карда иста боша, у одам иштиёи таом.